салом алейкум бародарони азизи ман. чӯҷаи яксолаи помӣ чӯҷа ба тамоми санъаташ чӯҷаи беҳтарин аст. ягон касе дар кор боша ина гап зана бародарҷонам. чӯҷа дар таво аҳле аст ки чӯҷаи хуб аст, барои шикор, барои тамоми чиза мешавад. чӯҷаи бартанги помӣ як маста мешавад. чӯҷапарвар ба хотири подписчикои азизи ман. чӯҷаро тамошо кунед. ба тамоми санъаташ чӯҷаи хуба ина